чӣ хеле ки медонед канали юристиҷей тӯли як муддати кӯтоҳ маҳкамаи агар ки қонун ба имзо расид баъдан тасдиқ карда мешавад. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳами 27 будроӣ ё буд кини 28 будроӣ намебаранд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гироми қадр, як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан саволҳое ки нависондагиен мехонем комментарияҳоро. Тамошобинони азизу гироми қадр, ман мехоҳам дар ҳамиҷа як чиза аз шумо бупурсам. Нафарҳое ки дар ин канал моро тамошо мекунед, агар ягонтаи шумо ҳам дар ин канал ва ҳам дар канали юристиҷӣ дар ман обуна шидагӣ бошен, дар комментария бинависонед, ку бинем чӣ қадар одам ҳарди каналҳои моро дора ва моро тамошо мекунанд. Чӣ хеле ки медонед, канали юристиҷей тӯли як муддати кӯтоҳ маҳкамаи ва мо дар ин канал видео кардан мегирем. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Санади нав барои муҳоҷирон дар Федератсияи Русия метавонад ҷорӣ карда шавад. Таҳияи санади махсусе пешниҳод шудааст, ки ҳуқуқи шаҳрвандии хориҷӣ ба фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар қаламрави Русия тасдиқ карда мешавад. Яъне ки як таҳияи наве шуда истодааст барои санади нав оиди ҳуқуқи муҳоҷирони корӣ дар кору фаъолият карданшон. Дар Федератсияи Русия лоиҳаи қонунеро омода карданд, ки талаботи навро нисбати муҳоҷирони кории хориҷӣ пешбинӣ мекунад. Тибқи тарҳи таҳиякардаи Вазорати меҳнати Русия, шаҳрвандони хориҷӣ дар сурати берун аз соҳа кор кардан аз кишвар ихроҷ карда мешаванд. Пешниҳод шудааст, ки санади махсуси тасдиқкунандаи ҳуқуқи шаҳрвандии хориҷӣ ба фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар қаламрави Русия таъсис карда мешавад. Дар амал ин маънои онро дорад, ки муҳоҷири корӣ дар доираи ҷалби муташаккил назди як корфармои мушаххас тибқи иҷозатнома кор мекунад. ҳамзамон пешпардохти иҷозатнома аз ҷониби ширкате ки мустақиман мутахассиси хориҷиро киро мекунад пардохт карда мешавад. гуфта мешавад, ки иҷозатномаи корӣ, яъне ки шартномаи меҳнатӣ бо ширкате ки шаҳрванди хориҷӣ танҳо кору фаъолият мекунад ва ба дигар ширкатҳо кору фаъолият намекунад, бояд ҳамун ширкат уҳдадор карда шавад, ки талаботҳое ки тибқи қонунгузории Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ пешбинӣ шудааст уҳдадор бигирад, яъне ки ба уҳда бигирад, аз ҷумла бастани шаҳрномаи меҳнатӣ, пардохт кардани музди маош ё пардохт кардани пули патент. Мақсади ихроҷ кардан ира дар назар доштем, ки мисол вақте шумо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ягон кор ҷустуҷӯ мекунед ва ягон ширкати Федератсияи Русия шуморо ба уҳда мегирад ба ҷои кор таъмин карданда ва шумо да мисол пули билет равон мекунад, билеттона мегираву ба Федератсияи Русия ба ҳамун ширкат мерен, кор мекунед ва кори ширкат ба шумо маъқул намешававу шумо кора бас карданӣ мешавед, мехоҳед ки ба дигар ширкат кору фаъолият да бигзаред. Дар ҳамин ҳолат гуфтагиам, ки тибқи шартномаи меҳнатӣ метавонанд шаҳрванди хориҷиро барои ҳамин кирдор аз қаламрави Русия депортатсия кунанд. Хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, мо гуфтем, ки ин лоиҳа ҳозир шуда ва агар ки ин қонун ба имзо расид, бо ҳатман видео мекунему ба шумо нозукиҳошам мефаҳмонем. Акнун якчанд комментарие ки дар ин канал ҳастанд дар видеоҳо ҳамвора мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Юсупов нависондай: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман дар прописка аз военкомат аз хизмати ҳарбӣ муваққатан озод ҳастам бо сабаби беморӣ. Манро дар ин баҳор мебаранд ё ин ки не? Тибқи фармоне ки ҳар даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мебарояд тасдиқ мешавад, дар уҷа омадагӣ ҳастае, ки мисол муваққатан озод будан аз хизмат нафарҳое ки дохил шудагиянд озод мебошанд ҳамун призывда. Рустамов нависондай: Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳами 27 будроӣ ё буд кини 28 будроӣ намебаранд. Нафарҳое ки 27 сола мешаванд аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. Як каси дигар нависондай: ака касоне ки шаҳрвандии Россия доранд, праваи Тоҷикистон алиш карда метавонанд бе экзамен нови закон. ин шурӯъ карда аз моҳи дигар қувваи қонунӣ худша пайдо мекунад ва баъдан дар уҷа боз пурратар маълум мешавад, ки киҳо метавонанд бе имтиҳон праваи российскиро дастрас кунанд. Як каси дигар нависондае, ки намонди ай дурӯғгӯид, дар як ҳафта ақаллан як бор дурӯғгӯ, ай ба будом ҳоли бо пага видео ки бугӯ ки хизмат то 35 сола шудаи.
бародари азиз, ман фикр мекунам ки суханҳои ноҷо гуфтан дар кор нест сай, чунки ҳамин суханҳое ки шумо мегӯед моро манъ намекунад аз кору фаъолиятмона пеш бурдан. ҳар чизеро ки ман пешниҳод мекунам ва ҳар чизеро ки дар бораш гап мезанам, официални мақсад достоверни информатсия боша бар гап мезанам. ман ҳеҷ вақт аз пеши худам ягон видеои беасос накардам. ин чизоро ба назар бигиред. касе ки мефаҳма ҳазор раҳмати калом. тамошобинони азизу гироми қадр, савол дошта бошед дар комментария бинависонед. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.